Assalomu alaykum. Mo'shin rusifikatsiya kredin. Uning полный штокаж руси. Полный дар мегироним ҳозир. Ҳамаи штокаж полный руси мешавад. Ҳамаш қоидави ниски давления ҳамаш нишон метавад. Мани табло экран монитор полный руси шудаги. Ҳамаш қоидави. Приложениям установка кедаги YouTube, Яндекс, навигация ҳамаш установка мешавад. Мана маълумот зер мекунем. YouTube, Яндекс, навигация ҳамаш қоидави кор мекунад. Бе ягон хел проблем. Змени YouTube медароем. Ягон чиз менависем, худаш мене мебарора. Полный ҳама ҷош руси шудаги. Ха интернети мо сӯш камака гайкадос. Мо навигатсияш нишон метем ҳозир. Яндекс навигатор. Ҳам инҷа ба мебарод навигатсия. Ҳам ана инҷа ба мебарод, ҳам инҷа ба. Мана проексияам аллакай брома. Мана инҷам кор нишон метем. Мана полный мана инҷа нишон додаги. Любой адресе мезанем, мана ҳамаш как надо кор мекунад. Ҳамаш қоидави. Ягон хел проблемаш нест. Полный руси мекунем. Kia Hyundai A2014 сар мекунем. То ҳамин рӯза фарқаш нест. 2026 мекунем без проблем.